Гӯши бачимо. Зинда боша. Ха, худо боша. Оза одами даст ба хар пайдо шудага, иншо кор ҳал мешавад. На маҳлама. Биё, биё, бизор. Акай Мансур, ҳай, акай Мансурам суханои моро рад накардан, омадан. Авҳоли модар, худо хоҳад, суханои хушона. Акай Мансур, хай, ягон сухан кунӣ. Сухан кунӣ. Дӯстон, ҳама шумо дар раҳмат, ки ҳамин навора паҳн кардем ва дигарро дидан. Ва дар навор дидагӣ будем, ки ина апай Рухсора, ина модаршон, инаи додартуна. Додама. Мо ака намехезонемшон. Ҳазор раҳмат ҳамаи шумо да. Мардуми тоҷик абурга мегӯм, мардуми тоҷик ҳама вақт тоҷдора ва ҳама вақт бетараф намои, кора дастгирӣ мекунанд. Ҳазор раҳмат шумо, раҳмат ба шумо. Барои мардуми тоҷик фақат дуо кунем. Худо кӯи мардума барака доа, афазадо сосир куна. Умед. Раҳмати калон. Насиб боша. Саломат бошед, мардуми сарбаланди тоҷик. Худо хоҳад, нафарҳои пайдо шудагиам, ки мардуми хайрхоҳ кори апай Рухсораро бартараф мекунанд.